ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. мехоҳам имрӯз ҷавоб ба саволҳои каминтар диҳам, ҳарчанд ки дер шуда бошад ҳам, аммо инҳо хобҳое буданд ки дар оянда рух медиҳанд. масалан, хоби яке аз подписчикони канали мо, худо аз ӯ розӣ бошад, хоб дидааст: салом, дар хоб дидаам дузахро, одамон месӯхтанд. боз дидам биҳиштро, ҷои зеботарин буд. боз ба худ мегуфтам: чаро ман ин хел хоб мебинам? бедор будам, баъди намоз хонданам буд, ин хобро дидам. акаҷон тезтар ҷавобашро диҳед, хурсанд мешавад. ва ҳамин инсон боз пурсидааст: салом ака, дар хоб дидам кафтарро қапидаам, чӣ таъбир дорад? боз ҳамин хоб шаяд бор дигар ин суханҳое ки дар боло зикр кардем, як бор дигар хоб дидааст. ва дар баробари ин яке аз дӯстони мо боз хоб дидааст: ман хоб дидаам ки хоҳарам ҳомила шудааст, вале ӯ дар асл ҳоло муҷаррад аст. ин чӣ таъбир дошта бошад? илтимос ба ин савол ҷавоб гардонед. саволи дигар: таъбири хоби мурда ки дар хоб зинда аст чӣ маъно дорад? саволи дигар: таъбири хоби ман чӣ бошад? ман дар хоб пойафзоли сурх ва талабаҳоямонро хоб дидам ки он пойафзолро пӯшидам. илтимос ба саволи ман ҷавоб гардонед. мо имрӯз кӯшиш мекунем ба саволҳои ин дӯстонамон посух гардонем. оғоз мекунем. таъбирро аз хоби яке аз дӯстонамон ки бисёр як хоби аҷоиб дидааст. мегӯяд: аввалан дузахро дидам ки одамон месӯхтанд ва баъдтар биҳиштро дидам. аз сабабе ки хубтар ба мо нафаҳмондааст, ҳамон андозае ки мо фаҳмидем таъбир мекунем. ҳар нафаре ки оташи дузахро дар хоб мебинад, бояд аз пайи тавбаву надомат шавад. дар хоб агар бинад ҷамъи одамон дар дузах месӯхтанд, маънои онро дорад ки шумо ба доми афроди дурӯя ва ҳасадхӯр афтодаед. шуморо мебояд аз ин афрод дурӣ ҷӯед. ва баъдтар мегӯяд: биҳиштро дидам ки бисёр зебо буд. дар ҳақиқатан биҳиштам на дар хоб, балки дар бедориам зебост. аммо биҳишт дар хоб хуррамӣ ва шодмонӣ, мужда аз сӯи худованди мутаол ҳаст. саволи дигар: кабутар дар хоб чӣ таъбир дорад? кабутар дар хоб зани дӯстдошта аст. нафаре ки дар хоб кабутарони зиёдеро ба даст меорад, аз шахсиятҳои машҳур кӯмаки молиявӣ мегирад. дар хона ё ҳавлии худ кабутар хоб дидан маънои издивоҷ бо духтари зебову меҳрубонро дорад. ҳамзамон кабутар дар хоб барои нафароне ки дучори мушкиле ҳастанд ё яке аз пайвандони гумшудаи худро меҷӯянд хабари хуш аст. ҳар нафаре ки дар хоб кабутарро мепартояд, соҳиби давлат ва фарзанд мегардад. қурқури кабутар намунаи зани тақводор аст. агар кабутар дар хоб парида барнагардад, ин нишонаи аз ҳам ҷудо шудани зану шавҳар ва марги ҳамсар аст. дар хоб ба даст овардани як кабутар расидан ба муҳаббати бузург ва издивоҷ ҳаст. мегузарем ба саволи дигар. пурсидааст: хоҳарам ҳомиладор аст, дар ҳоле ки вай оло издивоҷ накардааст. агар мард дар хоб бубинад ки занаш ҳомила аст, хушиҳои зиндагӣ насибаш мегардад ё хабари хуб мешунавад. нафаре ки худро ҳомиладор хоб мебинад, сарваташ афзун ва зиндагии осоишта насибаш мегардад. рафту духтари хона ё зани бешавҳар дар хоб худро ҳомила бубинад, ба шавҳар мебарояд. зани пиронсол ҳомиладори хоб бубинад, бемор мегардад.
нафаре мурдаеро дар хоб дидааст ки ӯ зинда аст. дар бораи маргу мурда бисёр таъбирҳо зиёд ҳаст. ман иншоаллоҳ як сафти дигар дар бораи маргу мурда таъбир мекунем. аммо ин нафар хоб дидааст як мурда зинда шудааст. агар шахсе мурдаеро дар хоб бубинад зинда шудааст ва ба ӯ бигӯяд ту мурда будӣ ва ӯ бигӯяд ман зиндаам, далели он аст ки вазъи он мурда дар он ҷаҳон хуб ва худои мутаол аз ӯ розӣ аст. саволи дигар гуфтааст пойафзол, яъне пойафзол дорам, пойафзолам сурх аст ва вақте ки талабаҳоям онро мебинам ӯро мепӯшам. таъбири аввалан мегирем ранги пойафзолро. агар пойафзол дар хоб сиёҳ бошад, зан бошад, агар сарватманд аст ва агар пойафзол сабз бошад, он зан афиф ва порсо аст ва агар сурх бошад, он зан афиф ва дӯсту ҳамдам аст ва агар зард бошад, беморгуну зардчеҳра аст. пойафзол дар хоб таҷассумгари вазъи молиявӣ аз нохушиҳо эмин мондан ва зан аст. пӯшида гаштани пойафзолҳои аз ҳад калон дар хоб нишонаи издивоҷ бо зани шавҳар кардааст. пойафзолро гум кардан дар хоб нишонаи талоқ асту фурӯхтани он нишонаи марги шавҳар барои зан ва марги зан барои шавҳар аст. нафаре ки дар хобаш пойафзоли тангу ноқуллаиро пӯшида мегардад, ӯро маҳбас муҳтоҷӣ ва завлона интизор аст. дар хоб пӯшидани пойафзоли нав башорати баъд аз марг ба биҳишт рафтан аст. рафту дар хоб пойафзол бинеду ба пояту напӯшед, ғайри чашмдоз аз роҳи дур пул ба даст меоред. агар пойафзоли дар хоб пӯшида ба фасли сол мувофиқ бошад, нишонаи нек аст. рафту он ба фасли сол мувофиқ набошад, аз сар задани мушкилу бадбахтӣ дарак медиҳад. дар хоб пӯшидани пойафзоли кӯҳнаву дар беҳшуда барои мард нишонаи издивоҷ бо зани кӯдакдор аст. аз пой баровардани пойафзол лутфу марҳамати аллоҳ аст. пойафзоли зад дар хоб нишонаи беморӣ аст.